салом бинандагони арҷманд, имрӯз панҷшанбе 23 январ аст ва ин барномаи хабарию таҳлилии ахбори озодӣ. хабарнигорони мо дар тоҷикистон ва Прага шуморо бо рӯйдодҳои муҳими тоҷикистон ва ҷаҳон ошно мекунанд. имрӯз хабар зиёд аст, таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои асосии нашр. президенти тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон додситони кул ва чанд вазирро дигар кард. сиёсатҳои кишвар тағйир меёбанд? инҳо аллакай медонанд ки чӣ бояд кард, чӣ гуна рафтор бояд кард, то ин ки нафари аввал аз шумо розӣ бошад. сокинони деҳоти байни сарҳади тоҷикистон ва қирғизистон дар гузаргоҳи марзии Гулистон ҳашар барпо карданд. мақомот ба боз кардани сарҳади 3 сол пеш баста шуда омода мешаванд. баъди имзои созиши миёни ҳамосу исроил ҳам шубҳаҳо ба пойдор будани оташбаси доимӣ боқӣ мемонад. ҳамос гуфт амният дар ғаззаро назорат мекунад. имрӯз дар тоҷикистон дар бархи мақомҳои калидии ҳукумат ва сохторҳои давлатии кишвар тағйироти кадрӣ идома ёфт. аз ҷумла Юсуф Раҳмон додистони кул баъди 10 сол бо сабаби ба вазифаи дигар гузаштан аз мақомаш озод ва ба ҷои ӯ Ҳабибулло Воҳидзода таъин шуд, ки то имрӯз муовини додистони кули Тоҷикистон буд. яке дигар аз тағйирот дар мақоми раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон аст. Бексабур баъди 14 соли кор дар ин мақом ба нафақа фиристода шуд. мухолифони ҳукумати Тоҷикистон ки дар хориҷ аз кишвар ҳастанд мегӯянд эҳтимол аст ки тағйироти кадрӣ дар сиёсатҳои ҳукумат тағйироте эҷод кунад. дар Тоҷикистон ягон вазир, ягон раҳбари идора истиқлолияти тасмимгирӣ дар чорчӯби салоҳиятҳо ё конститутсияро надорад ва бинобар ҳамин тамом ин афроде ки ҳоло ба ҷои нафарони қаблӣ таъин шуданд, барои мисол додистони кул ё вазири дифоъ ё дигар вазирон, ино касоне ҳастанд ки аз дохили система берун омаданд ва тӯли солҳои тӯлонӣ дар кор дар дохили ин система инҳо аллакай медонанд ки чӣ бояд кард, чӣ гуна рафтор бояд кард, то ин ки нафари аввал аз шумо розӣ бошад ва дақиқ аст ки дигар на пойбандӣ ба меъёрҳои конститутсия ва на манфиатҳои миллӣ, балки садоқати шахсӣ барои Эмомалӣ Раҳмон дар ҷои аввал меистад ва инро борҳо ҳам дар суҳбатҳояш такрор кардааст ва ҳам дар амал нишон дод ки критерия ё меъёри асосӣ барои интихоби ин ён кадр ин садоқати шахсӣ ва чашм пӯшидан аз қонуншиканиҳое ки аз тарафи як шахс ё хонавода рух медиҳад. чӣ тағйироте дар Тоҷикистон имрӯз бахусус тағйироти кадрӣ агар наояд, мутаассифона вазъиятро боз баду бадтар хоҳад кард. ба гуфтаи Шарофиддин Гадоев, раҳбари яке аз созмонҳои дигари мухолифи ҳукумат, аз тағйироти кадрӣ ҳосили зиёде набояд мунтазир шуд. ҳама сохторҳои давлатӣ дар асоси стратегия ва манфиатҳои як гурӯҳи алоҳида ва як хонавода фаъолият мекунанд ва инҳо наметавонанд аз чорчӯбаи ин манфиатҳо берун раванд. мо дар кишварҳои мушоҳида мекунем ки пас аз тағйироти кадрӣ ислоҳотҳои ба вуҷуд меояд ки дар он кишварҳо дар асоси стратегияи давлатӣ ва манфиатҳои давлатӣ вазирҳо сари кор меоянд ва вазирҳо ва роҳбарони сохторҳои қудратӣ мустақил ҳастанд ва дар асос фаъолияти онҳо нигаронда шудагиаст дар асоси қонун ва дар асоси манфиатҳои давлат ва шаҳрвандон. ва дар Тоҷикистон ҳама дар асоси як хонавода ё як гурӯҳ сохта шудагиаст ва бинобар ин мо пас аз ин тағйиротҳое ки дар Тоҷикистон сурат мегирад ҳеҷ чизро бояд интизор набуд. дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон ҳамеша бо нашри хабарҳо дар бораи тағйироти кадрӣ мегӯяд ки президент Эмомалӣ Раҳмон раҳбаронро аз ҳисоби мутахассисони таҷрибадор таъин мекунад, то дар пешрафти иқтисодиву иҷтимоии кишвар саҳмгузор бошанд. имрӯз инчунин тағйироти дигар барпо шуд, аз ҷумла бо фармони президент генерал Эмомалӣ Собирзода ба ҷои Шералӣ Мирзо вазири нави мудофиаи Тоҷикистон таъин гардид. Собирзода 53 сола аст ва то инда муовини аввали вазири мудофиа ва ҳамзамон раиси ситоди кули нирӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон буд. Шералӣ Мирзо баъди 12 соли кор дар мақоми вазири дифоъ ба мақоми сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ таъин шудааст. дар замони раҳбари Шералӣ Мирзо дар вазорати дифоъ сарбозшикор ё ҷалби маҷбурии ҷавонон ба артиш ва бархурд бо онҳо дар қисмҳои низомӣ доғ гашт.
даъват ба ислоҳи вазъ дар артиш яке аз дархостҳои деринаи ҳомиёни ҳуқуқи низомиён дар Тоҷикистон мебошад. мақомот ва сокинони деҳоти назди марзии Тоҷикистону Қирғизистон зоҳиран ба боз шудани марзи байни ду кишвар омода мешаванд. Аломати он ҳашар дар гузаргоҳи Гулистон аст, ки бо раҳнамоии раҳбарони ноҳияи Исфара дар Тоҷикистон ва вилояти Ботканди Қирғизистон сурат гирифт ва мардуми ду тараф роҳҳову гузаргоҳи марзиро покорӣ карданд. Сарҳади ду кишвар баъди муноқиша дар соли 2021 баста мемонад. Фарзон Муҳаммадӣ аз шаҳри Исфара гузориш медиҳад. рӯзи 22 январ сокинон ва фаъолони шаҳри Исфара ва ноҳияи Боткан дар гузаргоҳи Гулистон ҷамъ омаданд ва тариқи ҳашар роҳи назди марзиро тоза карданд. дар ин бора Баҳоваддин Баҳодурзода шаҳрдори Исфара ба Радиои Озодӣ хабар дод ва гуфт, ки ҳамтои қирғизи ӯ раиси ноҳияи Ботканд Учқунбек Ҷоробоев низ дар ин ташаббус ҳамроҳ буд. дар чанд наворе ки Зубайдулло Шомадов сухангӯи ҳукумати шаҳри Исфара ба Радиои Озодӣ фиристод, дида мешавад, ки дигар намояндагони мақомотҳои қудратӣ ба мисли раёсати сарҳадбонӣ ва ҳифзи тартибот низ дар он ҳузур доранд. ба гуфтаи Шомадов, дар ин ҳашар сокинони наздимарзии ду кишвар ба покории роҳҳо ва ҷӯйборҳои минтақаи гузаргоҳи байни Гулистони Исфара ва Қизилбели Ботканд аз партов ва лой машғул шуданд. дар он маърака беш аз 400 нафар иштирок карда, пас аз анҷоми поксозӣ сокинони ҳарду ноҳия якҷоя хӯроки нисфирӯзӣ ва оши дӯстӣ тановул карданд. ҳамчунин гуфта шуд, ки ҳамворкунии роҳ оғоз гардида ва мунфарҷкунӣ дар рӯзҳои наздик шурӯъ мегардад. ин барои аввалин бор аст, ки сокинони наздимарзӣ баъди баста шудани марзҳо дар якҷоягӣ ба ҳашар баромада, дастаҷамъона барои ободкориҳо дар марз саҳмгузорӣ мекунанд. масъулони маҳаллӣ таъкид мекунанд, ки ин иқдом қадами ҷиддӣ барои бозкушоии марз арзёбӣ мегардад. моҳи декабри соли гузашта намояндагони расмии Тоҷикистон ва Қирғизистон хабар доданд, ки муайянкунии сарҳади давлатӣ байни кишварҳо ба анҷом расидааст ва гурӯҳҳои корӣ раванди таҳияи ҳуҷҷатҳои ниҳоии таъйини марзро оғоз кардаанд. баъди он рӯзи 8 январ дар марзи миёни Исфара ва Боткан мулоқоти сарвазирони Тоҷикистон, Қирғизистон ва Узбекистон ба вуқӯъ пайваст. тақрибан 4 соли охир сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон баста аст. сабаби онро масъулони ду давлат ба ҷараён доштани аломатгузории марзӣ рабт медоданд. номоян будани хатти сарҳад байни ду кишвари ҳамсоя солҳои 2021 ва 2022 сабаби муноқишаи хунин шуда ва аз ҷониби Тоҷикистон ва ҳам аз тарафи Қирғизистон даҳҳо нафар куштаву маҷрӯҳ шудаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Исфара. бо имзои созиши оташбас байни ҳамосу Исроил, ки ба як ҷанги вайронгар дар навори Ғазза поён дод, гурӯҳи тундрави ҳамос, ки онро Амрико созмони террористӣ медонад, ҳамчунон ҳукуматро дар ин минтақа зери даст дорад. хабаргузории Reuters мегӯяд, часпидани ҳамос ба қудрат метавонад монеи пойдор мондани созиши оташбаси доимӣ шавад. ҳамкорам Тоҳири Сафар гузоришро тақдим мекунад. гаштани полиси ҳамос дар кӯчаҳои минтақае, ки дар ҷанги 15 моҳа ба хок яксон шудааст. аъзои ин гурӯҳи тундрав корвонҳои кӯмаккоро посбонӣ ва мақомоти ҳамос ҷараёни поксозиро назорат доранд. паёмаш ҳам ин аст, ки инҷо ҳамос фармонфармоӣ мекунад. мақомот, дипломатҳо ва таҳлилгарон мегӯянд, часпидани ҳамос ба қудрат мумкин аст монеи пойдор мондани оташбаси доимӣ шавад. баъди эълони созиш, маъмурияти таҳти назорати ҳамос зуд даст ба кор шуд. таъмини амниятро дар Ғазза ба дӯш гирифтанд ва ба барқарории маҳаллаҳое оғоз бахшиданд, ки нерӯҳои Исроил ба хок яксон карданд. нахуст вазири Исроил Бенямин Нетаньяҳу доир ба ояндаи Ғаззаи баъдиҷангӣ дурномоиро эълон накардааст, ба ғайр аз ин ки ҳамос набояд нақше дар он дошта бошад. Бенямин Нетаньяҳу ҳамчунин гуфтааст, ки ба ташкилоти худгардони Фаластини таҳти ҳимояти Ғарб, ки дар бахше аз канораи бохтарии руди Урдун ҳукумат мекунад, бо раҳбарони феълияш набояд бовар кард.
اسرائیل در هفته‌های گذشته با حمله‌های هوایی چندی از مقام‌های سطحی پایان حماس را در غزه هدف گرفت تا حکومتداری آن را ضعیف کند. ولی دفتر مطبوعات حکومت غزه گفت که مأموریت حماس به فعالیت خود ادامه می‌دهد. با قول آنها حماس در غزه برای پیشگیری از هرج و مرج 700 مأمور پلیس را برای پاسبانی کاروان کمک‌های بشری سفربر کرده است. با قول یک تحلیلگر این وضع برای اسرائیل فقط یک انتخاب می‌گذارد: یا جنگ را در آینده سر بگیرد یا به حماس اجازه بدهد مدیریت را به دست تشکیلات خودگردان فلسطین بسپارد. اگرچه مقامات حماس از تأسیس حکومت واحد گفتند، اما رهبران تشکیلات خودگردان فلسطین ساکت هستند. دونالد ترامپ پرزیدنت ایالات متحده آمریکا که در اولین قرارش مبارزه با مهاجرت غیرقانونی را هدف قرار داد، از مقامات دخلدار خواست که به قرارهای او در این زمینه مخالفت نکنند و هم از دادستان‌های فدرالی خواست که رفتار نادرستی مقامداران را ضمن اجرای فرمان‌های او بسنجند. روز 20 ینور او از جمله قرار امضا کرد که به سرنوشت پناهجویان افغان هم تاثیر می‌گذارد. از جمله انتقال 1600 پناهجو به آمریکا بازداشته شد. زرنگیزی نوروز شوک‌گذاری می‌دهد. کسایی ما که کنسل شد ما باز به افغانستان برگردیم. اولی کاری که میشه که در افغانستان برسیم خودمون میکشن. این پناهنده افغانستانی طبق برنامه کوچبندی اجازه سفر به آمریکا را گرفته قرار بود ماه فوریه از پاکستان به ایالات متحده رود، اما فرمان دونالد ترامپ پرواز او را بیکار خواهد کرد. رئیس جمهور نو برنامه مهاجرت به آمریکا را قطع کرد. واقعا سخت نگران شدم، چون نگرانی خودمون برق صورت، چون طفلان ما و خانم ما بسیار نگران است. میفهمم افغانستان به چیزی نیست که مثلا خدای نکرده اگه کارهای ما کیسیای ما که رد شود ما در افغانستان بریم بارمی زندگی کرده نمیتونیم، چون وضعیت افغانستان بسیار خراب است. بیش از 1600 پناهجوی افغانستانی که اجازه سفر به آمریکا را داشتند اکنون از آن میترسند که سرگردان خواهند شد. ما رو میگم ما که در افغانستان که همراه آمریکایی‌ها کار میکنیم کلیگ ما رو میگم شما کافر هستین. گروه‌های حامی حقوق پناهجویان طلب دارند که برنامه اجرا شود. آنها هزاران نفری را که پهلو به پهلو با نظامیان آمریکایی بودند کنار میگذارند. پس از بازگشت طالبان و بیرون شدن نیروهای آمریکایی تقریباً 200,000 گریزه افغان به آمریکا انتقال یافتند. اکثریت در پاکستان پناه بردند و اکنون از آنجا رانده می شوند. مدت 1 سال می شود که در پاکستان در یک حالت بعد بی سرنوشتی قرار دارم و فشارها بر مهاجرین افغان در پاکستان روز به روز متاسفانه افزایش می‌یابد و این وضعیت باعث نگرانی از آینده پر از چالش‌های حقوقی و امنیتی است. جناب ترامپ، من چون یک افغانی صحبت میکنم که شاهد وحشت جنگ و ناعدالتی ها شده است. روند مهاجرت را آسان کنید تا ما توانیم آرام زندگی کنیم. زنان و کودکان افغان را که آسیب پذیرند دستگیری نمایید. فرمان ترامپ درباره مهاجران 27 ینور به اجرا می‌دراید. مراسم خاکسپاری نویسنده و روزنامه‌نگار حبیب سعید که در سن 71 سالگی در روسیه درگذشت، روزهای نزدیک در شهر اصفهان برگزار می شود. جنازه او را با هواپیما از ارینبورگ به تاجیکستان انتقال خواهند داد. کارمند سابقه‌دار رادیوی تاجیکستان سالهای آخر در اینترنت به تبلیغ و معرفی تاریخ، ادبیات، موسیقی و چهره‌های نمایان تاجیکستان مشغول بود و مطالب پرتماشابینه نشر می‌کرد. دانشمند سید احمد قلندرов او را زنده گرداننده آثار تاریخی، فرهنگی و ادبی و چهره‌های ناتکرار نزدیک به 100 سال آخر ملت تاجیک در اینترنت نامیده است. و برنامه در همین جا به آخر میرسد. سپاس که آن را تماشا کردید. خبر و گزارش‌های بیشتر را درباره حادثه‌های تاجیکستان و جهان همیشه می‌توانید در وبسایت azadi.org و صحیفه‌های رادیوی آزادی در فیسبوک و اینستاگرام، ایکس و تلگرام، تیک تاک و یوتیوب دسترس کنید. بر رادیوی آزادی فرستادن خبر و ویدیوهای مهم و جالب است. حادثه‌های تاجیکستان را فراموش نکنید. تلفن‌ها در صحیفه‌های ما در شبکه‌های اجتماعی هست. خدا نگهبان شما.